салом алейкум ба ҳама. намунаи савол масъалаҳоест аз фанни таърих барои довталабони соли 2025 ки тибқи маркази миллии тестӣ мехоҳанд дохил шаванд. биё аз якум савол сар мекунем. кадом соҳаи илмии таърих дар асоси ёдгориҳои маданияти моддӣ таърихи қадими ҷамъияти инсониро меомӯзад? бостоншиносӣ. олатҳои меҳнат ба кадом аср марбутанд? асри санг. бошишгоҳҳои қадимтарине ки дар ҳазорсолаи 600 то милод дар соҳилҳои рудхонаҳои куфарниҳон яхсу сурхо вахш ва ёвон сохта шуданд ба кадом ном машҳуранд? маданияти исор. сухан дар бораи кадом бостоншинос меравад? дар осиёи марказӣ бошишгоҳи қадимтарини инсон дар тоҷикистон кулдара дар наздикии ховалинг пайдо шудааст ки он миллион сол дорад. ин бошишгоҳро бостоншинос кашф кардааст. В.А. Ранов. сухан дар бораи кадом бошишгоҳ меравад? дар осиёи марказӣ бошишгоҳи қадимтарини инсон дар тоҷикистон дар наздикии ховалинг пайдо шудааст ки он миллион сол дорад. ин бошишгоҳро бостоншиноси тоҷик В.А. Ранов кашф кардааст. кулдара. ин бошишгоҳ дар кадом ноҳия ҷойгир аст? дар осиёи марказӣ бошишгоҳи қадимтарини инсон дар тоҷикистон кулдара дар наздикӣ пайдо шудааст ки он миллион сол дорад. ин бошишгоҳро бостоншинос тоҷик В.А. Ранов кашф кардааст. ховалинг. аввалин сулолаи ривоятии ориёӣ. пешдодиён. сулолаи ривоятии ориёӣ. кайёниён. маҳсули меҳнати кулолгарро муайян намоед. зарф. маънои номи Зардушт чист? дорандаи шутури зард. мутобиқи оини Маздоясно оташ рамзи чист? покии ҳаёт рӯшноӣ. дар кадом дин замин обу ҳаво ва оташ муқаддас дониста мешавад? Маздоясно. сухан дар бораи кадом давлат меравад? аввалин империяи ҷаҳонӣ буд ки беш аз 70 халқҳои дорои забони динӣ гуногунро дар бар мегирифт. ҳахоманишиниён. сухан дар бораи кӣ меравад? соли 550 пеш аз милод ашрофони маҳаллии шоҳ Астиагро сарнагун намуда ҳокимиятро ба намояндагони дудмонӣ ҳахоманишинӣ доданд. куруш кабир. сухан дар бораи кадом сулола меравад? соли 550 пеш аз милод ашрофони маҳаллии шоҳ Астиагро сарнагун намуда ҳокимиятро ба намояндагони дудмонӣ куруш доданд. ҳахоманишиниён. воқеа чӣ паёмад дошт? соли 550 пеш аз милод ашрофони маҳаллии шоҳ Астиагро сарнагун намуда ҳокимиятро ба намояндагони дудмонӣ ҳахоманишинӣ куруш доданд. давлати мод аз байн рафт. сухан дар бораи кадом давлат меравад? аз соли 550 то 330 то милод вуҷуд дошт ва ҳудуди бузургеро аз нимҷазираи Балкан то Ҳиндустони ғарбӣ ва қисми калони Осиёи Миёнаро дар бар мегирифт. ҳахоманишиниён. кадом шоҳи ҳахоманишиниён Лидияро фатҳ намуда буд? куруш кабир. кадом шоҳи ҳахоманишиниён Мисрро фатҳ намуда буд? Камбуҷи. куруш дар ҷанг бо кадом қабила ҳалок гардид? масагетҳо. мақбараи Куруш Кабир дар куҷо ҷойгир аст? дар Посоргод. шаҳри тахти Ҷамшед маркази кадом давлат буд? ҳахоманишиниён. пойтахти давлати ҳахоманишиниён тахти Ҷамшед. ороми забони расмии кадом давлат буд? ҳахоманишиниён. Дориюши се ба муқобили кадом истилогар мубориза бурд? Искандари Мақдунӣ. Дориюши се ба муқобили кадом истилогарон мубориза бурда буд? юнону мақдуниҳо. ки пас аз пахши шӯриши бардии дурӯғин шоҳаншоҳ эълон гардид? Дориюши як. пас аз кадом воқеа Дориюши як шоҳаншоҳ эълон карда шуд?
пахши шуруши бардии дуруғин. Соли 525 пеш аз милод Камбуҷи кадом давлатро забт намуд? Миср. Кадом ҳокими ҳаққуманишинён шоҳи Миср шинохта шуд ва ба сулулаи 27-умин фиръавнҳо асос гузошт? Камбуҷи. Сухан дар бораи кадом ёдгорӣ меравад? Бо хати мехӣ бо забонҳои ориёӣ, порсии қадим, бобулӣ ва эллумӣ ҳаккокӣ шудааст. Катиба дар бораи қаҳрамонҳои Дориюш дар барқарор намудани империяи ҳаққуманишиниён ҳикоят мекунад. Кӯҳи бестутун. Сухан дар бораи кадом ислоҳоти Дориюш меравад? Тамоми мамлакатро ба хушатраҳо, сатрапияҳо тақсим кард. Мувофиқи катибаи нақши Рустам шумораи онҳо ба 30 ва навиштаи Ҳеродот ба 20 мерасид. Низоми маъмурӣ. Сухан дар бораи кӣ меравад? Тамоми мамлакатро ба хушатраҳо, сатрапҳо тақсим кард. Хушатраҳо аз ҷиҳати ҳудуд гуногун буданд. Дар баъзе мавридҳо қаламравии хушатра ба ҳудуди давлати пеш мустақилбуда рост меомад. Дориюши Кабир. Сухан дар бораи кӣ меравад? Камбуҷи соли 523 пеш аз милод дар Миср огоҳӣ меёбад, ки дар Порс худро шоҳи Орионо эълон кардааст. Бардии дуруғин. Шӯриши бардии дуруғин дар кадом давлат сар зада буд? Ҳаққуманишиниён. Муҳорибаи соломин байни киҳо ба амал омада буд? Юнониҳо ва форсҳо. Муҳорибаи марафон байни киҳо ба амал омада буд? Юнониҳо ва форсҳо. Солҳои 490-449 то милод байни киҳо ҷанг мерафт? Юнониҳо ва форсҳо. Соли 331 то милод кадом муҳориба рӯй дода буд? Гавгамел. Маҳалли задухурди лашкари Дориюши се ва Искандари Мақдуниро муайян кунед. Гавгамел. Муҳорибаи Гавгамел чӣ паёмад дошт? Давлати ҳаққуманишинон аз байн рафт. Муҳорибаи Курукада дар рафти кадом истилогарӣ ба амал омада буд? Юнону Мақдуниҳо. Дар арафаи забткории Юнону Мақдуниҳо Осиёи Миёна ба ҳайати кадом давлат шомил буд? Ҳаққуманишиниён. Сухани Бес ба муқобили кадом истилогарон гуфта шудааст? Мо қувва ва имконият дорем, ки лашкари Искандарро шикаст дода, ӯро аз мулки худ дур андозем. Юнону Мақдунӣ. Ориомиз ба муқобили кадом истилогарон мубориза бурда буд? Юнону Мақдуниҳо. Бес ба муқобили кадом истилогарон мубориза бурда буд? Юнону Мақдуниҳо. Овсен ба муқобили кадом истилогарон мубориза бурда буд? Юнону Мақдуниҳо. Спитамен ба муқобили кадом истилогарон мубориза бурда буд? Юнону Мақдуниҳо. Рухшона кӣ буд? Зани Искандари Мақдунӣ. Тиргон дар кадом фасли сол ҷашн гирифта мешавад? Тобистон. Наврӯз дар кадом фасли сол ҷашн гирифта мешавад? Баҳор. Меҳргон дар кадом фасли сол ҷашн гирифта мешавад? Тирамоҳ. Сада дар кадом фасли сол ҷашн гирифта мешавад? Зимистон. Мувофиқи ривоятҳо Ҷамшед ба кадом ҷашн асос гузоштааст? Наврӯз. Мувофиқи ривояти Шоҳнома Хушаванг асосгузори кадом ҷашн аст? Сада. Кадом ёдгорӣ дар шаҳри Панҷакел ҷойгир аст? Саразм. Сухан дар бораи кадом ёдгорӣ меравад? Ёдгории замони энеолит ва биринҷ, ки дар қисмати болооби руди суғд зарафшон дар ноҳияи Панҷакел кашф шуд, бо номи маъруф аст. Саразм. Ёдгории тахти сангӣ дар кадом ноҳия ҷойгир аст? Қумудиён. Ёдгории Саксанохур дар кадом ноҳия ҷойгир аст? Фархор. Кадом ёдгорӣ дар ҳудуди Тоҷикистон ҷойгир аст? Тахти сангин. Хазинаи Амударё дар кадом ноҳия пайдо карда шуд? Қумудиён.
Кадом ёдгорӣ дар ноҳияи Фархор ҷойгир аст? Саксанохӯр. Соли 53 пеш аз милод байни лашкари Рум ва ашкониён дар куҷо задухӯрд ба амал омад? Ҳаррон. Асосгузори давлати кушониёни бузургро муайян кунед. Куҷула Катфис. Давлати кушониён ба ҷойи кадом давлат таъсис ёфт? Юнони бохтар. Кадом сулола ба мавҷудияти давлати юнонии бохтар хотима дод? Кушониён. Сухан дар бораи таъсиси кадом давлат меравад? Иттиҳоди қабилаҳои Сакои Турҳои Портро Арсак Аршак сарварӣ менамуд. Онҳо ба лашкари юнониҳо, ки ба онҳо Андрагор роҳбарӣ менамуд, ҳуҷум оварда онро тормор месозанд ва сатрапии Портро соҳиб мешаванд. Ашкониён. Сухан дар бораи таъсиси кадом давлат меравад? Дар асри ду пеш аз милод юҷиҳои ба суд омада ҳукмронии юнони мақдуниҳоро барҳам дода, ҳокимияти худро барқарор менамояд. Кушониён. Сухан дар бораи шоҳони кадом империя меравад? Подшоҳ Канишка ва Шофар Нукунзук фармон медиҳад, ки маъбаде барои бисозад ва боз дар фармон гуфта мешавад, ки ҳайкалони шоҳони зерин шоҳ Куҷула Катфис, бобукалонаш шоҳ Вима Такту бобуаш шоҳ Вима Катфис падараш ва худаш Канишкаро тайёр карда дар ибодатгоҳ гузоранд. Кушониён. Ардашир Бубакон ба кадом давлат асос гузошт? Сосониён. Кадом сулола дар Порт то соли 224 ҳукмронӣ намуда буд? Ашкониён. Сосониён худро вориси кадом давлат меҳисобиданд? Ҳахоманишиниён. Солҳои 491-529 дар давлати Сосониён чӣ воқеа рӯй дода буд? Паҳн гардидани ҳаракати маздакиён дар Форс. Академияи маркази илмии гунди Шопур дар давраи ҳукмронии кадом сулола таъсис дода шуда буд? Сосониён. Шоҳкории санъати меъмории замони Сосониёнро муайян кунед. Қасри Ширин. Кадом ёдгорӣ ба замони Сосониён марбут аст? Қасри Ширин. Ҷанги Ҷалулло байни кадом давлатҳо ба амал омада буд? Хилофати Араб ва Сосониён. Ҷанги Занҷир байни кадом давлатҳо ба амал омада буд? Хилофати Араб ва Сосониён. Ҷанги Пул байни кадом давлатҳо ба амал омада буд? Хилофати Араб ва Сосониён. Соли 636 байни хилофати Араб ва давлати Сосониён кадом воқеа рӯй дода буд? Ҷанги Қадисия. Соли 642 байни хилофати Араб ва давлати Сосониён кадом воқеа рӯй дода буд? Ҷанги Наҳуванд. Дар хилофати Араб баъди Умавиён кадом сулола сари қудрат омад? Аббосиён. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Деваштич. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Хурак. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Низак Тархон. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Фирӯз. Ки ба ҷунбиши Сурхаламон сарварӣ мекард? Мазёр. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Абумуслим. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Шарик. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Карзанҷ. Ки ба муқобили истилогарони араб шӯриш бардошта буд? Синдбоди Мурғ. Ҳамза ба муқобили кадом истилогарон шӯриш бардошта буд? Арабҳо. Шарик ибни Шайх ба муқобили кадом истилогарон шӯриш бардошта буд? Арабҳо. Карзанҷ ба муқобили кадом истилогарон шӯриш бардошта буд? Арабҳо. Буқана ба муқобили кадом истилогарон шӯриш бардошта буд? Арабҳо. Кадом шаҳр маркази хатулони асри миёнагӣ буд? Улбук.
Кадом шаҳр маркази Хоразми тоиславӣ буд? Фир. Солҳои 750-1258 кадом сулола ҳукмронӣ карда буд? Абусиён. Солшумории мусулмонӣ ҳиҷрӣ аз кадом воқеа оғоз ёфт? Баъд аз ҳиҷрати Муҳаммад ба Ясриб. Соли 629 дар таърихи ислом кадом воқеа рӯй дод? Ҳиҷрати Муҳаммад аз Макка ба Ясриб.